ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Комментатори UFC Ҷон Ани гуфт ки барои чӣ Арман Царукян бе муҳорибаи унвонӣ монд. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. эҳтироми ман ба Топурия Геҷи ва Пимблед, лекин ман фикр мекунам ва бисёри мухлисон низ розӣ мешаванд ки Арман Царукян беҳтарин аз ҳама ҷангвари ҳаматарафаи вазни сабук дар ҷаҳон менамояд, лекин дунё беадолатона аст. Ман фикр мекунам ки дар муҳорибаи унвонӣ бо Царукян рафтори ноадолатона карданд, аммо танҳо касоне ки дар дохили ин кор ҳузур доштанд медонанд ки Царукян роҳбари UFC Дана Вайтро моҳи январ дар турнири UFC 311 сахт ғазабнок кард, гуфтааст Ани. Хотиррасон мекунам ки Арман Царукян моҳи январи соли 2025 дар турнири UFC 311 бояд ки зидди Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук меҷангид, лекин 2 рӯз пеш аз турнир Арман аз муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ ба муҳориба Ренато Майкано баромад. Ин рафтори кардаи Арман Дана Вайтро сахт ғазабнок кард ва аз ҳамин сабаб ба Арман муҳорибаи унвонӣ надода истодаанд. Охирон маротиба дар ин мавзӯъ Дана Вайт гуфт ки Арман бояд чунин муҳорибаро аз сари нав арзанда шавад. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди муваққатии вазни сабуки UFC Педи Пимблед гуфт ки баъди Ҷастин Геҷи рақиби навбатиаш кӣ шуда метавонад. фикр мекунам ки агар ман ғолиб шавам, ау Диего Лопезро шикаст дода тавонад ва баъд маро чемпиони доимӣ эълон кунанд, ман ҳайрон намешавам агар ки Волкановски қарор барорад ки муҳориба зидди ман шанси беҳтарин барои гирифтани камарбанди вазни сабук аст. Ман бо Волкановски ҷангидан намехоҳам, чунки ӯ ба ман писанд аст, лекин ӯ бо эҳтимол ба ин корҳои рухдода нигоҳ карда мегӯяд ки ин барои ман беҳтарин имконият аст то ин ки чемпиони вазни сабук шавам вақте ки Пимбледро шикаст медиҳам. Оиди Арман бошад, пас Хукер қариб буд ки ӯро нафасгир мекард ва ин чиз нишон медиҳад ки Арман дар греплинг на он қадар сахт аст. Агар ки ман ӯро ба чунин усул гирам, пас ӯ беҳуш мешавад. Арман Дарюшро шикаст дод ки қариб 48 сола аст. Бисёри одамон боварӣ надоранд ки дар муҳориба зидди Оливера ӯ ғолиб шуда буд, гуфтааст Педи. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Педи Пимблед боварӣ дорад ки баъди шикаст додани Геҷи UFC камарбандро аз Топурия мегиранд ва чемпиони доимии вазни сабук худи Педи мешавад ва баъд агар ки Волк ғолиб шавад, пас бо ӯ муҳориба гузаронидан мехоҳад. Яъне Педи Пимблед Арман Царукянро довталаби навбатӣ намебинад. Комментатори машҳури UFC Ҷо Роган аз рӯи малакаҳои ҷангӣ Ислам Махачевро аз Ҳабиб Нурмагомедов зуртар мешуморад. Ҳабиб бе ягон шубҳа яке аз бузургтарин ҷангварон дар ҳама замон аст, аммо фарқият байни Ҳабиб ва Ислам дар он аст ки Ислам дар стойка беҳтарин аст. Ҳабиб стойкаи хеле хуб дорад, лекин Ислам Волкановскиро бо зарбаи по ба нокаут равон кард ки ин гуна малакаҳоро Ҳабиб надорад. Ислам дар сатҳи дигар аст, ӯ дар сатҳи болотар қарор дорад. Ӯ туро дар стойка ба нокаут равон карда метавонад, туро дар замин нокаут карда метавонад, ӯ туро бо тариқи усул шикаст дода метавонад. Вақте ки ту бо Ислам меҷангӣ, ту доимо оиди греплинги ӯ фикр мекунӣ, гуфтааст Роган. Хотиррасон мекунам ки Ислам Махачев дар вазни сабук рекорди Ҳабиб Нурмагомедовро дар ҳимояи камарбанд гузаштааст. Ҳабиб 3 ҳимояи камарбанд дорад, Ислам бошад 4 ҳимояи камарбанд. То ин дам ягон ҷангвари вазни сабук ин корро кардагӣ нест. Боз Махачев 16 ғалабаи пайдарҳам дорад ки танҳо ӯ ва Андерсон Силва чунин дастовар доранд. Ҳамчунин Махачев тавонист ки дар 2 вазни UFC чемпион шавад, вазни сабук ва нимёна. ба фикри худи шумо дӯстон, аз рӯи малакаҳо кӣ зуртар аст, Ислам ё Ҳабиб? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.